бошгоҳи истиқлоли душанбе ҷамъомади таълимию тамриниро дар шаҳри Тошканд бо ғалаба ҷамъбаст намуд. Дар рӯзи охирини машғулиятҳо қаҳрамони бисёркаратаи мамлакат бо дастаи пахтакори Тошканд рақобати санҷишӣ доир намуд. рақобати мазкур дар варзишгоҳи пахтакор баргузор шуда бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи бошгоҳи истиқлол ба анҷом расид. нахуст ҳисобро дар дақиқаи 31-ум легионери бошгоҳи истиқлол Артур Карташян аз зарбаи ҷармавии 11 метра боз намуд. дери нагузашта довар ба дарвозаи истиқлол пеналти таъин намуд ки онро Драган Черан ба гол табдил дода натиҷаро баробар сохт. голи пирӯзи оварро дар дақиқаи 78-ум Сенин Себай вориди дарвозаи пахтакор намуд. ёдовар мешавем ки дар доираи ҷамъомади таълимию тамринӣ бошгоҳи истиқлол қаблан бо тими Насаф ҳам рақобати санҷишӣ доир намуда буд ки дар он дидор бо ҳисоби 0-2 шикаст хӯрда буд. ин бозиҳои санҷишӣ марҳилаи омодагӣ барои қисми дуюми чемпионати Тоҷикистон ва ҳамзамон бозиҳои гурӯҳии Лигаи чемпионҳои Осиё ба ҳисоб мераванд.